قلبي والهان عمقام الهرر السلطان تهنيت نسيت الأحزان يلي جو. ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастен. ҳамаи шуморо ба канал мо хуш омадид мегӯям. Нури дидату ҷисар. имрӯза влоги мо сар мешавад ин анами хеле беруни хушрӯ дамо ҳолиам барфу ов нашидай, ҳамаи ҷо яхбандиай, ана офтобакам боша беҳад хунукай, дупараи рӯҳом ҳами хе ях кард. агане шарфо қати печондагиём, но все равно берун хунукай. даиҷа ман ҳозир тасмим гирифтам ба магазини Светофор бирам ба хоҳиши як дугонаи азизам ки номи каналшон Дина Саева. ман як рӯз гуфта будам ки Светофор кишодагиан дар пеши хонамон, хай 15-20 минута раҳай. ана гуфта буд ки мара як рӯз абзор кун, барои ҳамин имрӯз тасмим гирифтам ба Светофор равам. дӯстони азиз, дар влогҳои гузаштаи ман беҳад дуоҳои нек карден, дуоҳои хуб карден барои саломати бачаҷонам, барои саломати очаҷонам. аз ҳаматон миннатдорам, ҳазор раҳмати калон ки дуоҳои нек мекунен. дӯстони азиз, ана очаҷонам хела хела хурсанд шид, очам влогҳои мара тамошо мекунанд. бачаҷонам худо ба шукр ҳазорон бор шукронаи аллоҳи меҳрубон соз шидагиай, ҳози мактаб рафта истай. очаҷонам миннатдори худшона ба ҳар яко яки шумо расонданд. дӯстони азиз, беҳад хурсанд шиданд ки уққа одамо дар бораи очам дуоҳои хуб карданд. раҳмат ба ҳар яко яки шумо дӯстони азиз. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. дӯстон, аллоҳ ҳамаи беморона шифои комил диҳад. дӯстони азиз, ягон модарони рӯи дунё касал нашаванд. худованд умршона дуроз кунад, дар паноҳаш нигаҳ бидорад. сметанаро бинен чӣ хел арзон, як сатилаш 75 рублай. мада беҳад маъқул шид. борои нав оварҷан, ҳамаи чизошон арзон. ай сметана барои торти черепаха як сатилча гирифтам. даиҷа боша, ҳозир ман кремша тайёр мекунам. дӯстони азиз, ӯ карат ман ай сметана истифода бурдагӣ будам ва 2 пачка сахарная пудра. и карат ай интернет дидам, як банка с гӯшони молокоям добавить мекунад. баъд ина чӣ сахарная пудра, анами ҳарсеша истифода мебарам. дар Светофор бо ман аз директораш пурсидам ки коргар дар кор донай. ана да ҳамаи ҷо часпондагиан ки продавец, уборщица, грузчик ҳарчи дар кор будааст. якбора пурсидам, гуфтанд ки чӣ продавец дар корай. мо гуфт продавец надорем, 3 касакан ва ё бояд навбат қати 2/2 кор кунам. не ки ҳар рӯз мерам ҳава як продавец кор мекунад, қати директор худшон кор мекунанд. ба пурсидам нашоти ҳамин продавецӣ. гуфтанд ки гражданство дорӣ? гуфтам ки не, гражданство да ман супоридагиам, ана 3 моҳ баъд меброяд. гуфтанд ки не, мо бе паспорт продавец намегирем. ва гуфтам ақаллан уборщица мегирем? гуфтанд ки не, уборщица уже гирифтем, дер кардӣ. ман гуфтам гуфтам пеши хонам буд, хостам дар ҳамиҷа кор кунам. хай гуфт мо да продавец некин дар корай, гуфт бе гражданство намегирем, гуфт мо да штраф мекунам, проверка омада истай тест. барои ҳамин хай нагирифтам. хай бо рӯ афтода нашидам. дар ин хунукӣ рости гап намефорам ки сини шаҳр бирам, ҳар рӯз соати 7 ай хона биброй. дар ин торикиҳо ҷангал қати то пеши остановка пирри сагоҳанд. бо сагои иҷа ранги чибарин стая шида мегарданд, як гала шида мегарданд. метарсам. ана ҳозир шавҳари ман дар қишлоқи дигарӣ кор мекунад, ӯ дигар тараф мерава. агар ки ман мисол шаҳр кор бирам, дигар тарафай. барои ҳамин намехоҳам шаҳр бирам. хай бо шавҳар ман гуфтам ки як 2 вариант чӣ кардам, не ки намедонам ҳоли шавҳарам хушрӯ фикр дорам. сиделка кор карданиём, барои ки зимистонай хостам дар дурни хона бишинам, набурам берун.
хай мисол як кампирака ягон занака нигоҳ кунӣ ки мисол ай хона берун набурӯй, хонаи гармак. фикр мекунам ҳамин сиделкаам кори сӯзай. намедонам ҳоли ба фикрам шавҳари ман серьёзно принимать накардааста и кори ёфтагӣ мара, мақсад сиделка кор кардан ма. хай ҳоли бо маслиҳат мекунем. ба фикрам ки ҷои кор бурам баъди соли нав, барое ки то соли навам мумкинам нагиранд. я ҳамсинфи шавҳарамам хеле посредник кор мекардааст ва шавҳарам гуфтанд ки чи ҳавае ҳози занг мезанам ҳамсинфма, мепурсамам хеле кор боша, хай майли бира кор кун, 30,000 40,000 нағзай ойлик бо ай хона намебурӯй, плюс раҳпулӣ намекунӣ, хай ҳамиам сӯзай. намедонам ҳоле ку занг бизананд, агар шавад то соли нава мерам, нашава баъди соли нав. ҳамин 3 моҳ 4 моҳ насиб боша кор кунам ки қа шавҳарам да ёрдам тиям, барое ки фарзандон мебиёянд ё дадам ё очаам мебиёраншон. хай мисол билетпулиам пул меиста, қиматай ҳамаи чӣ бо паспорт мекунанд, фарзандом да айсар загранпаспорт мекунанд. ана барои ҳамин хай камтаракам боша да бараш рост бестам, иқа ёрдамаш кунам. ба насиб боша ки фарзандом ки омадан баъд да хона мешинам. аз як тараф бо фикри шавҳарма кардаистам, мақсад ки ман озе бурам сиделка коркунӣ 15 рӯзда як рӯз ҷавоб медодиянд. барои ҳамин бо мегум и шавҳари ман чихе мисол ай кор мебиёя, авқот мекуна, одами бефара, бо завтрак нокарда кор мерава, иам хеле феъл дора. агар завтрак тайёр набоша завтрак намекунам. барои ҳамин кӯшиш мекунам ҳозе ки дар хонаам барвақт бихезам, завтракоша субҳоноша тайёр кунам. барои ҳамин ягон чиза ки бамазза мепазам ки мисол то абеда гишна намона, корошон вазбин да беруни хунук дай. барои ҳамин бисёр вақт мегам аз завтрак намекунам, маҷбур мекунам. мисол ҳечам набдагишта 2 дона тухма бирён мекунам, мехӯрам, мерава кор. ҳози мардакам ҳар рӯз ҳамин гапа як бор мега, занак бихе Тоҷикистон бура, бихе Тоҷикистон бура. ман гуфтам ки ман да 5 рӯз да больница будам, гуфтам харобу хазон шидаӣ, бо гуфтам Тоҷикистон бурам, агар дигар раҳ гашта наметонӣ. ба мега ки занак мега не Тоҷикистон бура ки ту беҳад расходот бемаънӣ. ҳай мега ман мега кай мега шумо да хонаву дар мекунам, кай мега гудакакома ай дарои мардум ҷамъу гир мекунам, мега то кая мега ай фарзандом ҷудо мегардам. барои ҳамин бо меистам мегум ки хай расходи бемаънӣ накунам. ҳамин рӯзам светофор рафтам, 2 тарелкаи хушроат гирифтам. агар не тарелкаи дунё дорумо, не ки хай бо гирифтам. занак айохи занак бояд ягон чи ба худша бигира ку мисол пасудай пушука ҳай. барои ҳамин хай 2 тарелка маҳқулам шид, 2 тарелкаи калона гирифтам. барои салат, барои торт чӣ кардан хеле ростакай. барои ҳамин ба фикрам шавҳарам да намефора ки оли хай хонаву дар надорам, беҳад расходом бисёрай. ҳамин магазинам 1000 сум қати бурам, ҳамо 1000 сум мумкинам я 1 рубл 2 рубл гашта мебиёяд. хеле бигем ки я 500 рубл бигардонам, не хеле нестай. барои ҳамин шавҳарам мега ки занак ту мара якма ду каданӣ намондаистӣ. хай гуфтам мардак ман оли насиб боша кор мебурам, гуфтам барои ҳамин зиқӣ накун, ман ягон ҷо намерам. ман гуфтам мардак ки ҷое да боша, занак бояд да бараш боша. хеле не дӯстони азиз. даиҷа боша мо хӯроки шом мехӯрем. касоне ки хӯрдаиста бошанд шумо да иштиҳои таом, дӯстони азиз, мо даам ҳамчунин. хайр то влогҳои оянда дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошен.